салом алейкум тамошобинони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. имрӯз ман мехоҳам баъри шумо як хона пешниҳод кунам. ин хона дидестен инҷа оғил шай. оғила бинем нав ба симин блок бардоштагиай чихе оғили нағзай. ин хона ай Москва 200 километр дурай гӯем. 200 километр раҳай гӯем ай Москва ай сентрш. То ами хонара мошинкати 20 сотиқ замина, теплица дора, оғил дора, погриф дора, ози погрифам нишон метиҳам. хона дора, хонаш 80 квадратай. ҳама условиёш гӯем ҳастай. Дарунда хона газ дора, природни газай. отопление гӯем, душ, туалет ҳамаш дар дуруни хонаи ҳама условиёш ҳастай. инҷа ба фикрам сараяй. ин инҷа погрифай бинем. погрифтаям свет дошта. чӣ хел хушрӯ зимистони хунук даҳам мачи погрифта истодай. каду, пиёз, капуст. ин инҷа хонаи духтаро ози дуруни хона медорам нишонтон метиҳам. бинед чихе ҳавлиёи калони хушрӯ. гӯем хона тайёр барои зиндагӣ кардана ҳама условиёш ҳастай. кадомида дар кор бошад дар болои экран номери телефона навистагиёма. соҳиби хона аями хона камтар дуртарай. метонен равен хонае бинен, занг занен қатишон гӯем маслиҳат кунен, рафта хонае бинен. нархаш 1,5 миллионаи хонаро ҳозир медроем хонаро мебинем. инам хел ҳамаша хушрӯ карда нишон додам тонаки ин инҷа ба фикрам калидор шай. ина як комната шай духтаро. чизе ки дар ҳамин хона ҳастай шкафо, диван, ҳама чиз меиста. палас чизе ки дар ҳамин хона ҳаст гӯем ҳам 1,5 миллион да мехарем. хона тайёр, диванош кати, ҳама чизаш кати. чӣ хеле ки гуфтам отопление дора хона. гарм каки хушрӯ. медроем зиндагӣ мекунем. ин хона именно барои одамои кӯдакдор нағзай хиёл мекунам. кушоди хушрӯ ёки оилаое ки гӯем дусе оила зиндагӣ мекунанд нағзай. ду оилада нағзай да ду хона дора. ина кухниша бинед чӣ хел ҳама чиз дар дарунаш ҳастай. халденик, кухни гарнитур, ду тараф калони хушрӯ. ҷада ваннашай. ванна, туалет, ҳама чиз дурундай. чӣ хеле ки гуфтам гарма каки хушрӯ, стиральная машина, ҳама чи ҳастай. ин ҳама чизаш қатиш гӯем мемона. ин нархда мехарен ҳама чизаш дуруни хонада мемона гӯем. ба чизи чорош да амхел. дар ин номерои болои экран занг занен, қати соҳиби хона маслиҳат кунен. хонаро ина ҳамаша хушрӯ карда нишон додам шумода. кадомида ки маъқулай, кадомида ки дар корай, марҳамат. рафта харидорӣ кунед.